Баленсо алаф дравира бинე. Садовник. Садовник дорам бо баленсашон. Садовник. Зебо. Ираш хидиш бода ҳавош зебоя кӯҳ равин кӯҳ. Намерем кӯҳ бироем. биё мошинша бинем кӯҳ мошини таъҷилира бинем. Чӣ ба? Дар кор мешава бинем кӯҳ. Ба кадом аҳвол аст? Скотчпеч кардия? Чӣ ба? Хайр рост охи. Ина мошини таъҷилӣ. Ина бародарони азиз мошини таъҷилишон. 100% кор мекунад, баллонш дар ҷоша. Шофир надора, ба фикрам занг мезанӣ, то шофирш мекунӣ. Причём здесь клубе гар? Ма чизи ҳақиқата ҳамонро нишон додистам. Даруни баленса медуроем мебинем аҳволи баленсашон. Бин чӣ хеле зебо дарҳои оҳанӣ. Задаги якам кас напарон. Оҳо, дар ин ҷой надидӣ чӣ дорам? Тамоми намуди гиёҳои беҳтар ва хубтар. Бемор. Ассалому алайкум. Бой калон созии саломатиё хуба. Меган ами хидат як чой бепул мерезим мезанем ҳама ҷомон ҷур мешавад. Ку биё алай ҷон. И чӣ намуд чанд намуд аввал алаф дорид бовои ҷун дар иҷа. Алакай медуре буш роҳатай. Аҷик дорем тамо? Аҷик ҳастай бой калон? Чой намерезем чой? Меҳмон омад. Оҳой, бобом чиз дора ки мешинем мезанем. Бобо чӣ доред ав каси букака? Компот. Гап байни хидмат. Эҳе. Бобои ҷун, компот мезанем? Я компот ай чӣ як насиб? Хучаю, ай севу, ай чирю. Ҳамаи чӣ дора, ҳа? Чирю ҳама. Саломат бош. Бобои ҷун номтон чия? Номи Андалӣ буд. Номи ман Парвиз. Ман аз шаҳри Душанбе, аз худи назди цирки давлатӣ. Дар инҷо мо тамошо омадем. Бениҳоят нафс маҳфул шид ва гиёҳои шуморо дида нахостем ки ба нимаш бизанем. Бениҳоят. Ин компоти мазаш хуб аст. Вой ҷун чанд намуд алаф дорӣ ба ҳисоби худат? ҳафтод зиёдтари кам не. 70-100 не. Ҳамин шумо бигем ки алафҳо дар ҳамин ноҳия мешаванд ё ки шумо аз дигар ҷо мебиёрем? Фақат хори марғилуна аз шаҳр меорам. Дигар ча ҳамҷа. Хори марғилуна аз ҷо мебирем? Аз шаҳр. Аз Душанбе? Бениҳоят бисёр ане ки дар Душанбе. Онават хоҷинаку хизмат кунам. Гап дар хоҷи хизмат кунам. Шумо вай кунем, мо чоя ба ҳазур хӯрем. Дар ҷо мебинем барги зулфас қоғ мекунад. Дар ҷо ҳар чизе ки ҳаст худи мусафед аз ҳамин ноҳияи рашт инро гирифтааст. Танҳо хори марғилонро аз худи шаҳр мебиёрам. Ин дорухонае ки ба алафҳои ҳамин гуфтагӯи президент 3555 намуд дар тонай. ҳамин қариб ҳамин 3 ҳамин қариб ҳаста ине ки дар ҳамин дорухонаи шумо 70 намудаа. 70 зиёдтаи кам не. Зиёд аст. Ин чия дар инҷо мебинем тамо? Имбир. Имбир амина? Имбир амина. Барои хароб кардан асаборо ором кардан. Оҳ, беҳтарин. Барои хароб шидан, хароб шидан ҳам асаборо. Я чӣ хел мехӯред? Чой мехӯред? Чой мемонем. Чанд пул будаст акин як дона? Дона 60 сомон. 1 рубл, а? 1 сомон. 1 сомон. Бахшиш. Инаи пустини барои асаборо. Кадом? И алафи ҷаниси ки нест. И доручина, корица. Ина ай хизи Шри-Ланка. Шри-Ланка меёранд, а? Шумо дар ҳатто UCA ҳатто шумо доруҳои хориҷиро ба савдо бировардед. Ин гули чия? Ин гули зебо. Ин савсан ай. Гули савсан ҳамин худ чия? Савсан, дар бораш асаборо ромена. гиёҳе ки мо нӯшидастем акан кадом чиёт ёд меша барои чӣ фоида? Чӣ? Ҳамин компот. Як худ акин ки хун атсадан. Динём асаборо барои ғазудои барои панкратит ҷигар тақай фоида дорад. Ҳама ин асл фоида дорад. Чикрику бо барои чанд касалига. Беҳтарин, беҳтарин.
бениҳоят маззаш хуб. در طریق چیزی زمانویه که در جور میشونه که мо дар канали Самбои ТВ Екатеринбург YouTube дар тамоми мир, тамоми ҷаҳон шуморо бад мебинам. ҳатман як ҳафта пас мо мераем ба манзил мо. Албатта магазини шуморо, ин беморхонаро, ин ноҳияро ба пуррагӣ нишон медиҳем. Шуморо бо дар алоидагӣ мебинем. Албатта шумо худтон асли ватан аз куҷо? Сари Хостор ё ки Айғарон? از را قشواق اینه که از اول جور خونه من جور بالینسر سخته مرو خیسه بخشلو رفتیم балинсара кардан шуморо хона бад додан? Замин додан? زمین دادن زمین کل کنیم که خونه اون وقت خونه نمید таҳҷои хона мекунам баъд تاجر اول خونه کل کنه بادیدیم او دوره سعود بود 82 83 соз бениҳоят хуб. کسب من اصلی معلم آموزگار беҳтарин. Аз кадом фан? از گیوگراف بیولوگ Географ, биолог. Худи шумо биолог ҳастед, на? Ман касби ман ҳам маълим, омӯзгор, муаллими забони англисӣ. Дар ҳамин сари пул дарс медодам. 2008-2011 дар донишгоҳ дарс медодам. акнун дар از وطن تو کجا؟ аз шаҳр мешавам. Асли ватан Кӯлоб, худи Кӯлоб. خوب همین اینستитوت درس میدادی бале, дар ҳамин донишгоҳ дарс мегуфтам. берна ташаккури зиёд бобоиҷон. بخیر Оз мехӯрмавая шумо клиентотон омадааст? یا ندارم من کار دارم саломат бошед. хеле ки гуфтем инро нӯшидем ва фаҳмидем ки дар ҳақиқат маззааш хуб аст. ягон намуд сахр шакаран куш кардагӣ дабавит кардагӣ нестанд. طبیعه یگان این همه این طبیعه همش فقط در دور سیب خود باز چکری جوش خوبا бениҳоят маззааш хуб аст ва боварӣ дорем ки шифоам мекунад. бисёртар маззаи чукриро мекунад ки шояд ки чукри зиёдтарак дохтагӣ бошад, камтар маззааш туриштарак аст. ташаккури зиёд ба кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург. ин ман будам Парвиз аз шаҳри Екатеринбург. то бозидед. албатта фаромӯш накунед канали моро дастгирӣ кунед ва видеоро лайк монед. падилитса кунед то ки тамоми ҳамшаҳро, тамоми мардуми тоҷик бубинанд ки дар кадом минтақа, дар куҷоҳо чунин гиёҳои тозаи Тоҷикистон фурӯхта мешавад ва савдо бароварда шудааст.